Салом алейкум, дӯстони азиз. Давом метаҳем таҳлили намунаҳои Маркази миллии тестирия. Мо уже расем дар саволи 123-юми кушода. Қариб ки будшавиш омадем. Ҳангоми таъсири 0,5 мол спирти сери ғайрисиклӣ, як сер, як спирт будай, сер будай мегӯян, радикалаш серай, ғайрисиклӣ, яъне ҳалқа надорад. Мисол, сиклопропан, сиклобутан ё ки ҳалқаи бензолӣ, хеле чизо надорад вообще. Бо натрий барзиёд таъсир кардан, дар инҷа 11,2 литр газ хориҷ мешавад ва ҳангоми сӯхтани ҳамин қадар спирт 88 грамм CO2 ҳосил мешавад. Яъне мо аввал тоним инҷара зуриш дая, ки мо бояд аввал намедонем, ки спирт хам қашан медонем, ки спирт номаълумай, серай, ҳалқа надорад ва намедонем, ки чанд атомай. Дар бисёри саволҳо мегуфт, ки спирти сери, мисол, як атома ё ки ягон хел намёк медод, ки мо мефаҳмем, ки як атом дора ё ки ду атом. Дар ҷавоб умуман гуфтагӣ нест, ки як атома ё ки ду атома ё ки се атома ё ки чор атома, чанд атомае ки бошад. Яъне миқдори OH-ша мо намедонем. Барои ҳамин, яъне аз рӯи формулаи умумии спиртҳо мо кор карда наметавонем. Яъне ROH ин формулаи умумии спиртҳои якатомаи, ё ин ки CnH2n плюс як OH формулаи умумии спиртҳои якатомаи. Ба ин формула дуруст намебарояд ҷавобаш, фаҳмо? Яъне мо дар аввал бояд биёвем, ки бифаҳмем, ки чанд атоми OH дорам ин спирти сери мо. Чӣ кор мекунем? Аз рӯи формулаи умумии R OH буда ку формулаи умумии спиртҳо як атомаш. Ҳаминро мо мегирем ROH n маротиба. Чӣ ба n маротиба? Яъне ду маротиба, се маротиба, як маротиба. Ҳаминро ёфтан дар кор, чанд маротиба. ROH n маротиба плюс чӣ мегӯяд ка? Натрий. Вақте мо плюси натрий мекунем, натрий мерафт, ҷои гидрогена мегирифт ку. R O H нева RO натрий мешава. N маротиба. Плюс чӣ? H2. H2 биромад ку, H2. Тамом. Мегӯян 0,5 мол спирт бояд реаксия баробар кунем. Дар ҷа натрий N дора ку, дар ҷа бояд N бигира. Гидрогенам N дора, бояд дар ҷа N бигира. Яъне дар ҷа як N ку, дар ҷа дута биромадай. 0,5 N. Фаҳмидед, чӣ 0,5 N? 0,5 зарб ду мекунем, як, яъне як N, як N баробар шуд. Тамом, ин қадар. Ин қадар қиндиш буд, ки мо спирт акоз мефаҳмем чанд атом дорад. 0,5 мол спирт, тагш мол як мол, мегӯяд, 11,2 литр газ хӯршид. Менависем 11,2 литр газ. Поёниш 22,4 литра некем, зарби коэффисиент дора 0,5 N. Фаҳмо? Зарби 0,5 N. Яъне 0,5 N зарби 22,4 баробарди ин номаълумай ку? 0,5 поён мерава? Як зарби 11,2. 11,2 тақсими 0,5 мекунем, мебарад 22,4. Биё, ман ҳар демиро зарб кунем якагура. 22,4 зарби 0,5, 11,2 N мебирояд. Баробарди иҷа чанд баровардем? 22,4. N баробар. N агар ман биём 22,4 тақсими 11,2, д. Тамом. Ман N ёфтам, ки чи ду дар ҷое ки N меравад, мебинед, ҳамҷа барад д. R OH ду маротиба. Мо уже формуларо ёфтем, ки спирти мо чанд атома будай? Д атома будай. Яъне радикали мо, спирти мо ду атомай. Аз рӯи формулаи спиртҳои умумии ду атома ки метавонем, ки кор кунем, бисунем, яъне чӣ хел? CN H2n плюс як OH формулаи спиртҳои якатомай. Ай ба ҷои як ҳамон плюс як ай ку, як. Ҳамонро як одар мекунем, а ба ҷояш якта чӣ пайваст мекунем? OH. Яъне ин формулаи умумиш дига хел мешавад. CN H2n OH ду маротиба. Ин формулаи умумии спиртҳои дуатома, яъне CN H2n OH ду маротиба. Ё метавонӣ рӯи формулаи чӣ бинависӣ? R OH ду маротиба. Бигирӣ, ҳамонро бисунӣ. CO2 H2 мебарад. Просто дар ҷои карбонша ба як хел баробар карда наметавонем, барои ҳамин CN H2n нависем. Хулоса, чӣ мебарад? CO2 плюс чӣ? H2O. Мегӯяд, дар натиҷа 88 грамм CO2 ҳосил шид, 88 грамм. Хай, агар маҷбурем дар ҷои реаксия баробар кунем, карбон N, карбон N. Хай, метавонем тоқа CO2-ро баробар кунем, тамом, бас. Барои чӣ? Барои ки дар инҷа тоқа CO2 ки об, оксиген дар кор нест. Тагиш чанд мешавад? Массаш 44 зарби N, 44 N. Тамом. Тира бояд ягон хел биёй ку, через чӣ меои? Через спирт. Спирта ба меги мол ҳеч додаги нест. Додагия мега, ки 0,5 мол спирт. Ба мега, ҳангоми сӯхтани ҳамин қадар спирт, яъне чанд қадар? 0,5. Ҳам 0,5, ҳамин 0,5. 0,5 мол, тагиш мола як мол. Номаълум дар ҷои 44 N. Яъне 44 N баробарди 0,5 поён мерава, яъне 88 тақсими 0,5 баробарди 88 тақсими 0,5 мекунем, мебарад 176. N баробарди 176 тақсими 44 мекунем, мебарояд 4. Фаҳмо? 4. N дар ҷое ки N мебарад, 4 нест, яъне карбон 4, гидроген 4 карда 8, OH Д маротиба. Тамом. Ана мира мега, ки чикор ка? Массаи молярии спиртро муайян кунед. Яъне массаи молярийро ҳисоб мекунем. Чӣ хел? Карбон чор гидрогенаш массаша ҳисоб мекунӣ, ҷамъи 34 мешавад, ҷо ҷамъ мекунем, хулоса, 90 мебарояд. Яъне массаи молярии карбон чор гидроген ҳашт, яъне бутандиол мешавад, бутандиол массаша ҳисоб мекунӣ, 90 мебарояд. Тамом, ина ҷавобш, бачаҳои, саволи 233 ҷавобш, 223 ҷавобш бо ман 90. 24. Бо ранги ҳамин кор мекунем. Ҳангоми таъсири як мол спирти сери ғайрициклӣ, иҷарам гуфтагӣ нест, ки чанд атом аст, значит, R OH N маротиба. Мо аввал меоем, ки чанд атом дорад. Плюси натрий барзиёд кардан мега, дар инҷа чӣ мешавад? R O натрий, яъне ҷои гидрогена мегирад, N маротиба плюси H2. Просто барои баробар кардан 0,5 N бинависем инҷа, тамом, 0,5 N. Инҷа N баробар шид, мисол. N ай куҷам N шид, тамом. Як мол спирти сери ғайрициклӣ, мега, 33,6 литр газ хӯришид. Поинаш 22,4 зарби 0,5 N. Коэффициентш 0,5 ай ку. Мол тагш мол як. Тамом. Аро ҳамин форма мерем. Яъне 0,5 N зарби 22,4 баробарди. Як поин мерава, як кара 33,6, 33,6. Тамом. Хай, 0,5 зарби 23,4 чӣ мешавад? 11,2 литр, не, 11,5 N, 11,2 N охи. Баробарди 33,6. Ман агар инҷа N-а биём, 33,6 тақсими 11,2 мебарад се. Яъне дар ҷое ки N мебинем, мебарад се нест. Яъне ROH се маротиба. Спирти мо чанд атома будааст? Се атома будааст. Фаҳмо? Яъне аз рӯи формаи спиртҳои сеатома кор мекунем. 3N H2N минуси як OH се маротиба. Фаҳмидед, чи ба минуси як шид? Нав ду атомаша кор кардем, 3N H2N OH ду маротиба буд ку. Ай ба ҷои якта H якта дига OH монем. Яъне чӣ қадр ки OH зиёд шид, H кам мешавад ку, барои минуси як. Хеле аз ки форма ами спиртҳои сеатомаро мегӯям, ира сӯзондан, плюс ёду CO2 ва H2 мешавад. Хай, мо то CO2-ро гуфтем, инҷа N мо тамом, бас, ус дигар накунед. Мега, вақте ки ҳамин спирта, ҳамин спирти пешина, ҳамин як спирта як бор гирифтан, сӯзондан, 176 грамм CO2 сӯш мега. 176 грамм. Таги чанд мешавад? 44 N мешавад. Тори чанд мол спирт буд? Як мол, тагшам як мол, коэффициент як. Арои 44 N мерем. 44 N баробар як кара 176 тақсими як мекунем, бо мо 176 мешавад. N мо меоем, 176 тақсими 44 мебарад чанд? 4. Яъне карбон дар ҷое ки N мебинем, барад 4 нест. Карбон 4, гидроген 4 кара 2 8, ай 8 яга мегирем, 7. OH се маротиба. Кор мекунем. Яъне 50 чанд мешавад? 55 ҷамъи 17 кара се мекунем. 17 кара се чанд мебирояд? Яъне ма сеҷаро ҷамъ мекунем, мебирояд МРшан 106. Ҷавоб чанд шуд, бачаҳо? 106. Фаҳмо? Ин буд саволи 106-ум. Саволи саволи 224-ум ҷавобаш 106. Саволи 225. Саволи 225-ам, бачаҳо, ранги ҳамин кор мекунем. Яъне ҳангоми таъсири спирти сери ғайрициклӣ, мега, яъне рӯи формаи умумии спирту бом хел R OH N маротиба, намедонем, ки чанд та OH дорад, плюси натрий мекунем ша, ки дар инҷо ҳосил мекунад чи? R O натрий N маротиба плюс чи? H2. Дар инҷа 0,5 N мемонем. Барои чӣ? Барои баробар кардани гидроген. Дар инҷарам N мемонем. Дальше мегӯяд, 0,5 мол спирти сери ғайрициклира чӣ кор кардан? Вақте ки натрий қадр бурданаш, мегӯяд, 11,2 литр газ хӯршид. Таги мол тагиш мол, литр тагиш литр, 22,4 литр некем, зарби чӣ дорад? 0,5 N дора барои баробар карданаш. Тамом, кор мекунем рӯи ҳамин формула: 0,5 зарби N, 0,5 зарби 0,5 N зарби 22,4 баробарди 0,5 поин мерава? Бале. Як зарби 11,2. Яъне чӣ кор мекунем? 11 тақсими 0,5 мекунем, мебарад 22,4 литр. Биём, ҳаминҷа зарб кунем, 0,5 зарби 22,4 чанд мешавад? 11,2 N баробарди 22,4. N ман агар биём, 22,4 тақсими 11,2 д. Яъне ин спирт мо уже биромад як чанд атома? Д атома. Аз рӯи формаи спиртҳои дуатома, формаи умумии спиртҳои дуатома чӣ буд? 3N H2N OH ду маротиба. Фаҳмо? Се атомаш минус як дошт, як атомаш плюс як дошт. Тамом, ира мега сӯзондан. Хай, месонем, чӣ мекунем? СО2. Главное, ҳами карбона баробар ка N, тамом, баробар шид. Мега, дар инҷа 66 грамм СО2 ҳосил шид. Ҳамон миқдор спирта мега гирифтан, ҳамин қадар спирта гирифтан. Сӯзондан, 66 грамм СО2 ҳосил шид, тагиш 44 N. Мол чанд қа будам спирт? 0,5 мол буд, инҷа 0,5 мол, коэффициентш 1, тагиш 1, 44 N баробар. 0,5 поён меравад. 66 боло меравад. Чӣ кор мекунем? 66 тақсими 0,5 мекунем, мебирояд 132. Фаҳмо? 100 чанд? 132 мебирояд. N баробарди 132-ра тақсими 4 мекунем, тақсими 44 мекунем, мебирояд чанд? 3. Фаҳмо? 3 мебирояд. Яъне карбон 3, гидроген 3 карда 6, OH чанд маротиба? 2 маротиба. Баробарди МР-ша мега ҳисоб кун. Формаша ёфтем ку. Яъне карбон 3, 36, 36 ҷамъи 6 мекунем, 42, 42 ҷамъи чанда ҷа? 17 карда 34. 42-ра ҷамъи 34 мекунем, мебирояд 70. 42 ҷамъи чанд гуфтем? 34, 76. Тамом. Ин спирти сери ғайрисхимон чанд атом дорад? Ду атомаи бо масса меории 76. Тамом. Саволи 226-ум, бачаҳо. Мегӯяд, 2,2 грамм спирти якуминро бо оксиди миси дивалента оксид карданд. Спирти якуминро мегӯяд. Спирти якума метавонед, ки аз рӯи формаи ROH бирай ё ин ки CnH2n плюси 1 OH. Яъне дар ҷа спиртмон спирти якума мега, яъне якума OH дар карбони якума, спирти якума, баъд имиш ки мега оксиди мис қатъи оксид кардан, значит, спирти як якума, як атомаро вақте ки бо оксиди мис оксид мекунанд, шумо бояд аз ёд бидонед, ки ҳангоми оксид кардани спирти якума ё алдегид мешавад, ё кислота. Спирти дуюма ҳама вақт кетон, спирти сеюма оксид намешавад. Яъне спирти якумаро мо агар бо оксидкунандаи заиф оксид кунем, алдегид ҳосил мешавад. CnH2nO плюси купрум ва плюс чи? H2O. И буд ай спирт ҳосил кардани чи? Алдегид. Ҳангоми коркарди моддаи органикӣ ҳосил шуда, яъне алдегид CnH2nO бо чӣ мега? Бо оксиди нуқра, яъне барои алдегидҳо реаксияи оинаи нуқрагин хос аст. Яъне оксид мекунанд алдегидҳоро аргентум 2 CnH2nO2 плюси дута нуқра. Яъне вақте ки алдегидҳоро мо оксид мекунем, дар натиҷа чӣ ҳосил мешавад? Кислота. Мегӯяд, дар молекулаи спирти аввала чанд сигмабанд мавҷуд аст? Ту барои сигмабанд ша ёфтан аввал бифаҳмӣ, ки чандта чӣ дора иҷа? Мақсад спиртмон чие иҷа? 2,2 грамм спирт мега, чанд грамм? 5,4 грамм такшин ҳосил шуд. Ҳамин нуқра, бачаҳо, таҳшине. 5,4 грамм. Тагира массаша ҳисоб мекунем, 216 мешавад. Қадри коэффициент ду масса зарб душ мекунем, 216 мешавад. Фаҳмо? Дальше. Тагира ҳисоб мекунем, 14 n, массаи 16, 17, 18, плюси 18. Метавонӣ дуро дорӣ, метавонӣ ай иҷа моли алдегида биёвӣ, баъд атори имони биёвиш ира, ё ин ки коэффициенташон нигоҳ ки яхилай, мақсад спирти нуқра ҳамаш яхилай, метавонӣ як як бора чикор кунӣ? Кор кунӣ барои биёвиш. Яъне мисол 5,4 ба 216 ихтисор мешаванд, бачаҳо. Чандтагӣ ихтисор мешавад? Ана чорта нео 40-та. 40-тагӣ ихтисор мешавад. Яъне 14 n плюси 18, 2,2 ба чӣ зарб мешавад? Ба 40. Яъне 2,2-ра ман зарби 40 кунам, тақсими як кунам, 2,2 зарби 40 мекунем, чанд мешавад? Ана 2,2 зарби 40 мекунем, мебирояд 88. Фаҳмо? 14 n баробар ана плюси 18 агар испартем, минус мешавад. Ай 88 18-ра тар мекунем, мешавад 70, ровно 70. N баробарди 70 тақсими 14, 5. Значит, дар ҷои n мебинем, инҷо 5 менависем, карбон 5, инҷо менависем. Карбон 5, гидроген 2 кара 5, 10, 10 ҷамъи 1, 11, гидроген 11 OH. Моро намега формулаша биё, намега ки масалан биё, моро мега, ки дар молекулаи спирти аввала чанд сигма банд мавҷуд аст. Яъне 5 карбона менависем, 2, 3, 4, 5 карбон. Карбонҳоро ҳамаро бояд чорвалента кунем, спирти серай чорвалента кардем, айдод OH-ша набро, иҷо ҳамаш қатъи гидроген пайвастанд ку. OH дар любой ҷо пайваст, дар ҷош маъқул, мақсад пайваст кунед, ки OH просто чӣ, фуромӯш накун. Мисол, OH дар инҷа пайваст кард. OH дар худаш бояд банди дига дорад. Бисёр одамон фуромӯш мекунанд. Аки ҳисоб мекунем, сигма банд гуфтам, бандҳои якчандара сигма мегӯянд. Ҳамаш дар инҷо сигма банданд. Мисол, як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Яъне ягонша фуромӯш накардем? Не. 17 то, 17 то сигма банд мавҷуд аст. Фаҳмо? 17 то. Ин қадар. Саволи 227 мега: 3 грамм спирти якумино бо оксид мис. Ина мо ҳам хеле рӯи формаи спиртҳои якумако, спирти як атома якумако мекунем. Се H плюси як OH ҳангоми оксид кардан бо оксиди мис, ки дар инҷо чӣ ҳосил мешавад? CnH2nO, яъне алдегид. Ҳангоми оксид кардани спиртҳои якума бо оксидкунандаи заиф алдегид ҳосил мешавад. Дальше, 3 грамм спирт, мега, ҳангоми коркарди моддаи органикии ҳосилшуда бо аргентум до, яъне бо оксиди нуқра, чӣ ҳосил мекунад? CnH2nO, яъне алдегид. Барои алдегидҳо реаксияи оинаи нуқрагин хос аст, гуфтесам. Оксид мекунад алдегидҳоро аргентум до, ки дар инҷо ҳосил мешавад чӣ? CnH2n O2 плюс чӣ? Дта нуқра. Фаҳмо? Дта нуқра, дта нуқра мебирад. Ҳамин ки нуқраи мо таҳшина, мегӯяд, 10,8 грамм таҳшин ҳосил шид. 10,8 грамм. Масса реаксия мекунем 216, яъне 108 зарб мекунем 216. 3 грамм спирт тагира менависем 14 н плюси 18. Ира метавонем, ки як программа хел кор кунем. Ира писар ки дар болай, яъне 14 н плюси 18 баробарди и ба ихтисор мешавад чандтагӣ? 20-тагӣ. 20 кара се мекунем, чанд мешавад? 60. Яъне 20 зарби се тақсими як 60 мешавад. Плюси 18 мо агар испартем, минус мешавад. Яъне 14 н баробар ай 60 18 мегирем, 42. Н баробар 42 тақсими 14, се. Значит, карбони мо чӣ буда? Карбон се, гидроген се кара ду шаш, шаш ҷамъи як ҳафт, OH. Сигма банд дар молекулаи спирти аввала чанд то сигма банд мавҷуд аст? Яъне ира бояд структурашро ҳуй кунем. Се карбон, се карбонро нависем, OH, OH. Ана карбонро мегири, чикор мекунӣ? Чор валента мекунӣ, тамом, чор валента. Хай, ҷош дар гидроген пайваста, хай, ба худ часпон шавад. Сигма банд ҳисоб мекунем: як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 11. Яъне 11 то сигма банд мавҷуд аст. 11 то сигма банд. Ин қадар. Ин буд саволи 27. Саволи 28 мегӯяд: 3,7 грамм спирти якумиро бо оксиди мис оксид карданд. Инам ранги ҳамун спирти пешина. Хай, ман реаксияш менависам, шумо ташаккур кунед. Спирти якумин CnH2n плюси як OH. Инам бо оксиди мис. Ин оксиди мис, яъне оксидкунандаи заиф аст. Спирти якумаро оксид мекунад то чӣ? То алдегида. CnH2nO плюси H2O ва плюс чӣ? Купрум. Дальше, баъд мегӯяд, моддаи органикии ҳосилшударо оксид кардан, яъне коркард кардан бо оксиди нуқра, яъне ҷамъи аргентум дуош мекунем. Дар инҷо ҳосил мешавад CnH2nO2 плюси дта нуқра. Хай, бо такшин ҳосилш, мегӯяд, чанд грамм? 10,8 грамм. Массаш ҳисоб мекунем 216. 3,7 грамм спирти якума тагиш чанд мешавад? 14 н плюс чанд? 18. Ана, баъд ихтисор мекунем чандтагӣ? 20-тагӣ. 20 кара 3,7 мекунем, яъне 37 кара д 74, ба 74 18 мегирӣ. Хай, хулоса, кор мекунӣ. Дальше ранги ҳамон пешина математика, спирта меёбӣ, спирта структураша ҳуй мекунӣ, сигма бандошро чикор мекунӣ? Ҳисоб мекунем. Иша метавонем, ки худтон кор кунем. Саволи 229: ҳангоми реаксияи аминокислотаи номаълум бо натрий, яъне формаи умумии аминокислота чиай? CnNH2 CH COH радикали R, яъне радикал. Ин формаи умумии аминокислотае. Аминокислотаи номаълум бо натрий, плюси натрий, яъне натрий меравад, ҷои гидрогена дар кислота мегирад, ҷои натрия мегирад, NH2 мешавад, CHR COO натрий. Нигоҳ кун, дар ҷои як дона гидроген буд, ҷои як дона гирифт, ки чӣ биромад? H2 биромад. Бояд чикор кунем? Баробар кунем. Яъне дар инҷа 22,24 литр гидроген, мега, хориҷ шид. Хай, барои баробар кардан иҷа дута биромад ку, значит, дар иҷа ду мемонем. Иҷа дуташи, иҷарам ду мемонем, натрий таши, натриам ду мемонем, иҷа ча мемонем? Як. Тамом, реаксия худша ҳисоб ки баробарай. Поёнша мешавад 22,4 литр. Дальше мерем. Ҳозир чизе гуфтаста, ман нависондаистам, ҳозир кор накардам мисола. Ва ҳангоми нейтрализатсияи ҳамин массаи аминокислота, яъне ҳамин қадаре ки буд, ҳамон қадари дигара бо гирифтан, як бор дига чӣ, нейтрализатсия кардан. Нейтрализатсия байни кислота ва асос, яъне бо чӣ? Бо натрий OH мегӯянд нейтрализатсия кардан. Яъне дар инҷо чӣ ҳосил мешавад? NH2 CH COH чӣ? R COH мегӯям, CO натрий, бачаҳо, натрий мерава қатъи плюси H2O. Тамом. 25 грамм намак ҳосил мешавад, мегӯяд. Чанд грамм намак ҳосил мешавад? 25 грамм. Такша ҳисоб мекунем. R плюси 96 мешавад, бачаҳо. Фаҳмидед? R плюси 96. Ҳамин ҷо ҳисоб мекунем, R плюси 96. Тамом. Мегӯям, массаи молярии аминокислотаро муайян кунед. Ду та реаксия додагиай. Як таш рақамаш дар ҷая, та дигараш дар ҷая. Тамом, ақлтон истифода баред. Ду та реаксия ки дода бошад, значит, чӣ кор мекунем? Иҷо номаълум аям хел аст. Значит, через ҷои маълум ягон чиз меоем, дар тори мемонем, меоем, тамом. Яъне через 22,4 литр гидроген метавонем моли и аминокислотаро биёвем, x мол, поёнаш молаш чӣ кардем? 2 мол. Меоем и ба и 10-тагӣ, д тақсими 10 мебароем 0,2 мол. Ҳамин x-а биёвем, бачаҳо, д зарби 2,24 тақсими 104 кун, 0,2 мол мебарояд. Ҳамин мол, ҳамин мол, ай ку худаш гуфтак. 0,2 мол. Таги чанд мол? 1 мол. Тамом, ин қадар, бачаҳо, қиниш. Яъне через гидроген моли ира меояд, дар тори мемонед, тамом, кор кард. R плюси 96 баробарди 0,2 поён мерава ку, 25 боло мерава. Яъне 25 тақсими 0,2. Яъне 250 тақсими д 125 мешавад, бачаҳо. Яксад чанд? 125. Тамом, ҷавоб мебарад. Баъд дальше R меоем. R баробар а 125 96 бо чӣ кунем? Тар кунем. Меброям 21. 21 не, бист, охир наоборот, 29, 29, бачаҳо, 29. Фаҳмо? 125 96 тар мекунем, 29 меброяд. Радикали кадомаш 29 ҳай? Кадом радикал мо 29? Радикали этил, бачаҳои азиз. C2H5. C2H5 радикалаш 29 ҳай. Ана, тамом, дар ҷое ки R мебинӣ, барад ҳамҷо C2H5 навис. Савол чӣ бираса? Массаи молярии аминокислотаро муайян кунед. Ина NH2 CH COH R, аз ҷои R C2H5 менависем. Ина NH2 CH COH, ай ба ҷои R чӣ менависем? C2H5. Яъне массаи худаш 74, 74 ҷамъи 29 мекунем. 74 ҷамъи 29 мебарояд 103. Значит, массаи молярӣ чанд? 103. Не, ҷавобаш. Саволи 230. Ҳангоми реаксияи аминокислотаи номаълум, инам бо ҳам хел, формаи умумии аминокислота чи? NH2 CH COH R. Ина мегӯянд аминокислотаи номаълум. Бо натрий, мега, реаксия бурдан, натрий мерава, хай, ҷои як дона гидрогена мегирад. NH2 CH COH R, хай, натрий плюси H2. Ё ҷои як тара гирифт, ду та баробар, д мемонем, д мемонем, д мемонем, баробар мешавад реаксия худаш. 2,24 литр гидроген хуши, поинш 22,4 литр. Дальше бо мега, ки ҳамин аминокислота, масса ҳамин аминокислотаро гирифтиян, нейтрализатсия кардан, яъне ҳамин аминокислота як бор дига гирифтан, бо нейтрализатсия кардан. Бо чӣ? Бо натрий OH. Хай, хатиҷаш реаксия мекунад, чӣ ҳосил мешавад? NH2 CH2 CH нео CH, инҷа ҳеч надорад, CH R CO натрий. Ҷа не ки чӣ мебарояд? H2 мебарояд. Ҷа реаксия ҷо ки буд, ҷа реаксия мо бигем. Ана, 27,8 грамм намак ҳосил мегардад. 27,8 грамм намак ҳосил шид. Массаи намака ҳисоб мекунем, R плюси 96. Ака, бачаҳои азиз, гӯш кунед, дар ду та реаксия дорага бояд ҳатман ақлтон, инҷо номаълум дорад. Значит, через маълум метавонем моли ира биёвем, x мол, д мол, ира ма боз зар тақсим мекунем, бо мебароем 0,2 мол. Ҳамин 0,2 мол, ҳамин ҳарчи ҳамин нест, метавонем ки дар тори бинависемаш, 0,2 пони 1 мол. Ана ки ира метавонем биёвем, тамом. R плюси 96 баробарди 27,8 боло мерава, 0,2 на поён мерава. Хай, вергулро хат мезанем, мебурад чанд? Як, се, нӯҳ, 139 мебурад. Фаҳмо? 139. R меоем. R баробар а 139 мо агар 96-а тарк кунем, мебурояд 43. 43 чӣ радикалай? 43 радикали пропилай, карбон се, гидроген ҳафт, карбон се, гидроген ҳафт. Ай ба ҷои R метавонӣ карбон се, гидроген ҳафт несӣ. Яъне формулаш NH2 CH COH. Ай ба ҷои R чӣ менависем? Карбон се, гидроген ҳафт. Тамом. Массаи молярӣ ҳамира ҳисоб мекунем. Массаи молярӣ ин қадараш хеш 74-ай, 74 плюси радикал масса чанд? 43. 74 ҷамъи 43 мекунем, мебарояд чанд? Ҳафт ҷамъи чор, 117. Тамом. Ман ҷавоб чанд шид? 117. Саволи 231. Саволи 231, бачаҳо, бо ранги саволи 230. Ирам ҳам хеле аминокислота номаълум мега. Хема реаксияшо менависам: NH2 CH COH R плюси натрий. Реаксия чӣ мешавад? Ҷойгирӣ, ҷои як дона натрия мегирад, ҷои як дона гидроген мегирад. NH2 CH NH2 CH R COO натрий плюси H2 баробар ки чӣ хел бо ранги ҳам пешина д д д дар тори ҳаҷмша менависӣ. Бо чезами ох, бо чез гидроген моли ира меояд, нол аз д мешавад. Бо ҳамин хел бо як бор дига ҳамира чӣ кор мекунем? NH2 CH R COH плюс чӣ мекунем? Натрий OH. Мега нейтрализация кардан, дар инҷа намак госиш, яъне намаки мо ҳами чие? NH2 CH R CO натрий, ин намак худаш, плюси H2. Фаҳмо? Тамом. Рақами чанд буд? 22,2 грамм. Таги 90 R плюси 96 ҷа 2,24, тагиш 22,4. Айҷа меёви, 0,2 мол меброяд, тагиш д молша меёви, 0,2 меброяд. Бо 0,2 таги меёнем, коэффициенти якай, тагша як монем, зарб тақсим мекунем, бо радикала меёви, масса меёша. Чӣ мекунӣ? Ҳисоб мекунӣ. Ранги саволи пешина. Ин буд саволи 231. Ташаккур ба диққатат. Давоми видеоро интизор бошед. Давоми видеомон охиронги видео мешавад ва ҳамин. Тамом, бачаҳо.